Салом алейкум бародарони азизи дилуҷон, хуш омадем ба канали ман Баҳром Медиа. Ҳазор омад барои дастгирӣ барои падишгоҳ стоп билети бозии BMW, яъне ки бозии 7500 билета. Чӣ хеле ки мо бозӣ монда будем ба 3700 ва 3800, 3700 мақсад админ кардем, 7500 кардемаш, роҳ уна 7500 билет буд. Мақсад гуфтем ки ё 3700 мешава, 3800 мешава, мақсад ҳам падакалис мекунем, не ки мақсад билет ки кан дарак дераф 7500 дона билет. Чӣ хеле ки медонем рӯйхатиш аяк то 7500 бромадагия, баъди гапзанӣ кулачаш меброя, метонем будем полни видео билетотона тамошо кунем. Смела имшав насиб боша соати 8 Москва, 8 Москва финали бозии Баҳром Медиа, яъне бозии BMW, короче, сета хунда я тайга Lexus. Ҳазор раҳмати калом барои дастгирӣ барои падишгоҳ. Ине поёда дидам видео рафтеса бародари азиз, бозии 9 Баҳром Медиа бародари азиз. Бозии 9 Баҳром Медиа нархи билеташ 1000 рубля на мошинаш рафтеса дидам, шоҳ-ҷоизаи на кортеж, баъди кортеж на нигоҳ ки бародари азиз. 223 BMW, Lexus, мақсад GLA, ҳамаи мошиноҳ ба 1000 рубл. Имрӯз 26 буда ина, 26. Кадом нафаре ки ай бозии BMW, яъне ки ай бозии чи билет гирифта, мақсад нарафта, дина соати 10 Москва бучида буд. Ҳам соат бучидаги, 10 Москва бучидаги омадаги зиёти. Чанд қад зиёти омадаги ай 1000 рубла метавон тон, мақсад ай бозии 1000 рубла метавон, валки мо бозии 10,000 сар наметавон, мақсад ози камтарак. Мақсад ки як где-то 6 моҳ 5 моҳ мақсад дар Москва местам, барои ки бозиро ҳамаша дига дар Москва мезгавонем. Як курс аднехтон чхелишдаги ба ҳамон хотир мақсад дар Тобистон навигатнаи мошин мондан, мақсад дар ин курс. Барои ҳамон мақсад ҳама мошина дар Москва мешавад, ин мошина ки оз дидесен ҳамаи дар Тоҷикистон. Любой хе метонем билетша харидорӣ кунем, нархи билеташ 1000 рубля ба тоҷикӣ курс дида партоен. Насиб боша рӯзи 29 финали бозиша. Хеле мегӯ шогирдон кала меҷунанд. Мега акай хеле нагӯ. Курс дида нафартя. Не, ҳамин раст ки мо ҳамин аввал честни мадем, честни мерем. Чӣ хеле маъқул айтона. Ина хай видеоша тамошо дорем бародари азиз. Баъди гапзанӣ кулача видеош бо меброя, баъд бародари азиз. Баъди гапзанӣ ма кулачаи Мирзоев ТВ меброя, мақсад нигоҳ ки бародари азиз. Фақат бозиҳои пулакӣ мезгавона. Ҳар ҳафта бозӣ дора, бозиҳои пулакӣ. Хто медонен айавал ма дастгириш кардагиам, ози Алина ТВ кардагия, илтимос я дастгириш кунем, беҳтарин дӯсти май. Ана ки баъди гапзанӣ кулача видеош меброя. Ина видео ки оз дар поён рафтеста, и 1000 рубла ҳай. Рӯзи 29 финали бозиш дар Москва дар байни халқ мезгаронумаш, призоша дар Тоҷикистон тақсим мекунам. Ана баъд бисёр бародари ки мегӯянд ки акахайна дар Тоҷикистон дига мошина дар Тоҷикистон мошин мемонам. 4 мошин дорум, ҳар чорша мақсад ки мемонам дар бозии 1000 рубла мемонам. 2000 дар мақсад дига мошина мемонам дар чи то курс хестана. Курс ки хел баъд мақсад Тоҷикистон ки рафтем, худо хоҳа насиб намрем зинда бошем. Агар 4-5 пас баъд дальше мақсад бо дар Тоҷикистон мезгавонем. Ана 10000 рубла мақсад дар рӯз 28 финалша мезгавонам. 29 финалша мезгавонам. 30 мошиноша биспорам, 31 хайчи мега, рӯзи гуфти худам 32 навед, якми дигари мои нав соли нав мошинои нав мемонам. Ята GLA нав дорум мемонам, гарани зур. Ҳай гарани призои зур дора. Худо ҳаматани габон боша, ҳазор омад барои дастгирӣ барои падишгоҳ бозии 2000 стоп билет. Ина дар поён номеро карта WhatsApp. Нархи билеташ 1000 рубля. Баъд кадом нафаре ки ай бозӣ як бозие ки дар Москва натури гарани мошино мемонам, Баҳром официал. Ваям мошинош гарани зур мешава. Ҷои якм, ҷои дуюм дора. Ҷои якмаш як Камаро 2012, 1,200,000, як Camry DXL 2009, нархиш 900,000. Ҷои якм дуюм. Смела метонем чақчақ кунем. Худованд ҳаматан нигоҳбон.